аз 2 то 5 декабр дар шаҳри Бейрути Лубнон чемпионати Осиё ва Уқёнусия оид ба ҷудо миёни наврасон ва ҷавонон баргузор гардид, ки дар он ҷудокорини 17 давлат иштирок намуданд. Ба ин мусобиқа аз ҷумҳурии мо 7 наврас ва 9 нафар ҷавонон сафарбар карда шуда буданд. аз миёни наврасон Фариз Абдураҳмонов дар вазни ҷамъи 90 кг барандаи медали нуқра, Сируш Еркаев дар вазни то 60 кг ва Муҳаммад Юсуфзода дар вазни то 66 кг соҳиби медали биринҷӣ гардиданд. аз миёни ҷавонон бошад Абубакр Шеров дар вазни то 66 кг, Масъуди Аҳмадзод дар вазни то 73 кг ва Давлатҷон Назириев дар вазни изофаи 100 кг сазовори медали биринҷӣ гардиданд. дар вазни то 81 кг ба ҷудокорони тоҷик ягон кас баробар нагардид ва дар финал ду варзишгари тоҷик Муҳаммаҷон Абдуҷалилов ва Шодмон Ризоев ҳунарнамоӣ карданд, ки Шодмон Ризоев бо як вазари қаҳрамони мусобиқа гардид ва Муҳаммаҷон бошад бо медали нуқра сарфароз гардид. дар интиҳои соли ҷорӣ ин тӯҳфаи хубе буд барои варзиши кишвар. дар умум имсол дар намуди варзиши ҷудо варзишгарони меҳан ба дастовардҳои баланди зиёд ноил гардиданд. миятнодоиамро ба устодам Ахмедов Салим ва ба амакам Ризоев Хайриддин мерасонам, ки то ин рӯз моро дастгирӣ хеле хуб карданд. Ба ин рӯзо мо расидем. дальше иншоалло бо ҳаракат меҳнат мекунем дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сатҳашон ҷаҳонӣ олимпиадавӣ иштирок кунем. бале, ман як ду ҳафта қаблтар дар мусобиқаи ҷумҳурии аз Шодмон шикаст хӯрда будам ва дар он ҷо низ ана ҳамон қуръакашиамон танҳо барои финал вохӯрдан буд ва мо ба як боварӣ доштем, ки ҳарифоямонро шикаст медиҳем ва инчунин ҳам шуд ва мо бо Шодмон ҳамчун дӯст буштин гирифтем ва боварӣ дорем, ки солҳои дигар боз буштини хубро нишон медиҳем. мо тамринҳои худамонро пеш аз мусобиқот танҳо дар зали худамон гузарондем ва ба давлати Ӯзбекистон низ ба машқҳо сафарбар гардем, вале беҳтари машқҳоямон бо устодамон Низамчоҳ Худоиев гузашт ва падарам мо машқҳоямонро пеш аз тайёрӣ сахттар дида будем ва боварӣ доштем, ки аз ин мусобиқот медал ба даст меорем. ба воситаи варзиш мо дар байни мардуми тамоми ҷаҳон халқи тоҷикро муаррифӣ мекунем. ин яке аз дастгириҳои ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Шариф Раҳмон мебошад, ки дастгирии аллахусус варзишгаронро дар сатҳи баланди байналмилал дастгирӣ менамояд. бо яке аз хурсандиовар аст, ки дар тамоми кишвари мо яке аз клубҳои варзишӣ ба монанди клуби варзишӣ ҳастанд, ки дар сатҳи баланд дастгирии паҳлавонро ба воситаи варзиш дар сатҳи баланд шикарварзани онҳоро дастгирӣ менамояд. ман хоҳиши он дорам, ки дар ҳамин ояндаи шогирдо инро ба назар бигиранд, баромадҳои инро дастгирии халқи тоҷикро ба назар бигиранд ва дар сатҳи баланд дар мусобиқаҳои не ки байналмилали ки чета қитъаи ва ҷаҳонӣ ва дар мусобиқаҳои мавзӯи олимпӣ, яъне захираи беҳтарини мо ҳастанд, ширкат варзанд. варзишгарони кишварро тибқи анъанаи тоҷикона бо шукӯҳу шаҳомати баланд пешвоз гирифта аз тарафи ҳукумат дастовардҳояшон қадрдонӣ карда шуданд. қайд кардан зарур аст, ки бештаре аз ин ҷавонон ва наврасони иштирок намуда тарбиятгирифтагони бошгоҳи овозадори Вастан ба ҳисоб мераванд ва ин бошгоҳ рӯз аз рӯз қаҳрамонони зиёдеро ба воя расонида истодааст. ҷавонон ва наврасон қайд намуданд, ки чунин истиқболгирӣ моро бештар рӯҳбаланд мекунад, то дар мусобиқаҳои фароқоравӣ низ баромад намуда соҳиби мақомҳои фахрӣ бигардем.